хай як тарафа ки ё кӯдакота садиржат ки ту мая қатъиам духтари калоним не ҳами сета кӯдаки худат медонӣ ширхӯран смесда шиштагиам памперсда. хеле ҳам одами сангдил буданд дар корае ки чунин Были плохие отношения со мной. ин ҳамин духтари видеокадагим тайни турсигда бахшиш акаҷон зурм омадай ака мегум. В твоем присутствии или в твою комнату в одних трусах, это правда? Да. Ти шумарай пасдени керма мегзаронам фаҳмидӣ куни отат мега рав паста мефрӯшӣ пешта мефрӯшӣ бура мега кӯдакота садиржат ки раст Чӣ ном дора? додарбек Додарбек, братчика, гӯш кун. Назорат мекунем муддати як ҳафта барои баргардондани пособияи кӯдако. Вагарна суратота мебарорем дар барномаи оянда. Агар ки бигӯӣ ғайриқонунӣ мешава, сурати шахсии тай ма бояд ҷавоб гум, бира бинавис ариза кимада дар номи ман. Ма суратҳоятро дорем сурату шапа. ҳамада салом дӯсто, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва ин канали SM Шарипов. Имрӯз барномаи хайрия, фаромӯш накунен лайка. оғоз мекунем барномаро. Хайрия. ва шахсое ки мехоҳанд зиёрати хонаи Аллоҳ кунанд, марҳамат дӯсто, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен WhatsApp дора. Қори Фарухай, касе ки бишноса, касе ки нашноса дар канали ма баромадагӣ буд, ин бародар мумкине ки бишносенша. Метавонен шумо зиёрати хонаи Аллоҳ кунен, хурду хӯрок, ҷои хоб ҳамаш қа таъмин мекунанд. роҳбалада доранд ки хуб ҳамаро мефаҳмонанд, ҳамаро нишонтон медиҳанд. Ба ғайр аз зиёрати хонаи Аллоҳ кардан бо дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро метавонед ки сайругашт кунед, зиёрат кунед ва тамошо кунед. Коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто, муроҷиат кунед ва чӣ гунае ки мебинед дар байни рақамҳо ҳарфҳои н гузошта шудагиай, ин ҳарфҳои н ҳамчун як тире қабул кунед. албатта ҳама медонад ки вақти рақам чинданда ҳарф намезанӣ ку. Хайрия. ай шавҳарам сета кӯдак дорум 2023-2024. якта дугоники дорум, двойняшка, якта духтарча 7 моҳа ака. мо дар ҳамин шаҳри Москва пеш ҳамаш хуб буд, то ҳамин кӯдак ба дунё овардана ҳамаш навз буд. як секунд, ма камтар дертар записи шуморо гирён кардам. Пешаки япа гуфт ки зани дуюм будаянд. Давомша шумо шунавидин. Хуб. партофта рафтаги 4 ноябр партофта грехта биромадаги рафтаги бега соати 7 хай иш неважняй документои кӯдакора полни дизида биромада рафтаги ака 4 ноябр 7 мо мешава ина имрӯз пага неста ки ҷои абрашаца мекунам якумш ки се кӯдаки майда дорум почти грудноян ака ширхӯран як двойняшком 1 сола 7 моҳай духтарчам 8 моҳаяй духтари калоним 12 солаи ака ай пушти вай ай мактаб духтар ма пеш кардам барое ки шави дроз кӯдакора нигоҳ мекунем саҳар мактаб мерава ховуш мебарад да мактаб ай мактаб қарздор шид имрӯз метоем пага метоем да панитени русский язик да монда бидумош ака ба зур худам ҳами духтарчама дар мактаби ҳами Москва туғри кардам гирифт як бегаи кӯдакора пушонен ҳоз ма мошин ма заводит кунам гуфт кӯдакора ята буфрорен прогулка мерем хай майли гуфтем 40 минут мегзара 1 соат мегзара кӯдакора мегирем 4 ноябр якум барф буд хунукай барф вордиса хчон ягон пӯшок надоран ака ягон чи ёрдам намекард ҳамин хаки хайм пули квартира медод хай ҳами камутум ба зиқидан мехронд хай хаб мекардем майн ҳами зан шида мада як румол кадагӣ неста акаҷон дар ҳаёти 9 соли зиндагӣ кадагим фақат худма садиржат мекунам кӯдак набуд кор мекардам худам духтарчам хай мактаб мерафт меомад худам кор мекардам худма қатъи духтари ҳамин калоним садиржат мекардам хай кӯдако ба дунё омадан кӯдакода ҳамо айродон чизи кай ки бировардагӣ чизи харидагӣ ай детский мир тамом вай пишоко майда шидан калта шидан диридан мегуфтам қатъим ҷанг мекард сабр кун надорум сабр кун агани дора ака намекуна хабам хе биромад грех рафт кӯдакора мегирем мебироем нест 100 чанд бор ма занг мезанам духтарчам занг мезанам се та кӯдак дар даст мон ҳаво хунукай дар подъезд гирди дому тов мехӯрем нест ҳамин қа телефон мекунем 25 рӯз ака дар связ набиромад баъд через ҳамин гонаом шиносом ҳамсояҳо хозяйка биромад связда ҳамурам ҳақорат ҷанг ҷанҷолу хай мегӯм инам хеле кади рафти майли партофти хуб кади
хай яктарафа ки ё кудако тасадиржад ки ту мая қатъи ҳам духтари калоним не ҳами сета кудаки худат медонӣ ширхӯран смесда шиштагиам памперсда ё касал мешава педиатр файрод мекунӣ ака вай дору менависа 3-4 ҳазорда шумара последний керма мегзаронам фаҳмидӣ куниётат шакале да куотат меом зод таме фаҳмидести ча да даҳанат кебла даҳани аромат даҳан тавои мекунӣ бӯй гемарой мебурад куни соҳибат бимбирай рӯзаде да даҳани аромат бо мурдани твори занак бе дар падарат наҳлак бикам хали бика эта чат харгуя қатиам қадам биги ке мехри фаҳмидӣ ке да куни падарат и шумо да хитон ҳамзани дуюмшин ва шумо да чандум дуюм шав ҳартон мешавам ба фикрам дуюм шав яъне ки як духтар аз хитон аст аз калонӣ боқӣ мондаааш аз ин чанд сол зиндагӣ кардагин 8 сол ина 9 сол буд зиндагӣ ай 2016 ва 3 кӯдак дорад шумо қатъи шумо айна кӯдак дорам мо официалнием ака официални қатъи ма закс кардагиай 5 сол мешава мо закс даем чӣ хел закс кардагиай ки шумо дуюм занин вай зануш қатъи закс кардагӣ нест қатъи ма закс дора официалнием ҳамаш кӯдако гражданинам ака ма худам вид на жительство дорам а духтари калонимда ҳичи кардагӣ неста фақат ҳами духтар ман уна видеообращение шарои кардам агар тамошо карда бошем фақат мега ки бар ападдате бар акадате Всем здравствуйте. Поздравляю всех мусульман с священным месяцем Рамадан. И это обращение к государству Таджикистана. бар интернадате барои чӣ барое ки продуктои кӯдакои мая мехӯра чизои кӯдакои мая мехӯра ха иам кӯдака ака ба фикри ма агар мардак мефаҳмидагик боша ҳами сағираи аввал ҳамира да сарша дастмол мекунӣ хай ба кӯдакои хитамайли ҳами чизои кӯдакои мара мехӯра бар ира гум ки интернат дате дедом дате хай баъд ай пиштии кӯдак ма сир мекард як рӯз қар кардам ака биромадам рафтам кӯдакоша партофтам хидишда хонаи додарам ҳамиҷа наздика як дидом усук рафтам ай пишти духтарам ма охи фарзанди партоӣ надорам иқа калон кардам ака ҳамиам духтарчам вақти раҳмати модарам як 3 сол пеш гузашта будан дар дасти вай модарам буд модарам калонкардагия ира то 8 солагиша вақти модарам гузашт дига хакида мети ака гирифтам худам бо тарбияи модар дигай охи ба хола намона гуфтам ба тағо намона ба амакӣ намона гирифтам анамира дида наметавонада ай пишти ами ҳар рӯз ҷанг бура амира пеш мекуна гапои пасти баланд мезана акаҷон изо намекаша дар пеши ами духтари калон хай 12 солаш да ҳама чиза мефаҳма тай хами беғарзи гами турсик дига тамили ам хеме брояда вай духтаршам дар кухни ховай мо дар хона ҳам да баруша анам хеме броя тайни турсик да бахшиш акаҷон зурм омадай ака мегум ягон ҳурмат намекуна ҳами духтара ба мега духтари ту май ҳурмат намекуна охи мегум ту хита ҳурмат ки як футболка та пӯши як брич та пӯш охи бо павай мардак 5 вақтай ака хай ҳамихе каму тум роӣ мекард 2015 рӯз да ака ҳама шотош ҳастай дар сбербанкам дар кор шава факта далел дорум 2015 рӯз да як мо 5000 рубл хамудам хаб мекардам хай пули квартира метияку гуфтам мешиштам кӯдакома пасобиёша туғрӣ кунам мегуфтам документаи роӣ ки ма кӯдакора пасобиёша туғрӣ кунам не рав айсар пул те документ ки охи пул надорам мегум дар хона шиштам худат медонӣ сета кӯдак ҳати дасту пом бастагия безанҷир ма агар худат медонӣ ма духтари хонада мешитагӣ дасти мардака нигоҳ мекардагӣ нестам ака ҳами шида як собуни шампуни сармона намеёра ки қати духтарат хай нами фақатам против духтарам да хама гуфтам ма зиндагӣ намекунам ма духтар фарзандма вибират мекунам ма ай баҳри шу мегзарам агар шу бугӯ шу бисёр акаҷон духта калон шидай ма ира чикор кунам и гол неста ма ира буфрӯшум ё ки ягон каста ма ира битиюм баъд ам хебромад грех рафт ина миҳози кӯдакоштам ёрдам намекуна ина последни роикадагӣ 4000 пул 6 апрел роикадагӣ зангш мезанам ҳақорат мекуна зангш мезанам рав шуку мега апомда занг мезана кӯдакома бития мега зуруш намераса ай кӯдако отказ куна ё кӯдакора худаш бихӯрона мада дига муроҷиат накуна зуруш намераса кӯдако ай кӯдако отказ куна ё бара кӯдакора да дедом тия ёшам уже мега бар да дедом бити ака кӯдакои хидша яъне ки дар як ҳолат мега нигоҳ мекуна ки агар ки шумо отказ кунин ва хидш бигира худаш бигира ака ҳамин документора барои чӣ дизида рафтага барои пасобиёи кӯдакора ҳар мо 100,000 айсе кӯдак мегира як тин кӯдако ака бовар намекунем да
пӯшок надорам берун буброям. Ака тобистон замистони дароз 1 моҳи октябр 1000 рубли роӣ када буд, дута комбинзон харидам. То ҳозира ҳавая мега бок вай калта шидан. Ака кӯдако 1 сола 7 моҳа шид, вай рафтан да кӯдако 1 сола буд. пасобиҳои кӯдакоро ҳам худаш мегирад? пасобиҳои кӯдакоро мегира. Ҳо ана документор дора. ягон ҷо мақомот муроҷиат накардем ки чунин кора, мисол пасобия кӯдако мегиранд, лекин кӯдако дар қати шумо зиндагӣ мекунанд, лекин пасобиҳошо вай мегирад. Нагуфтем ягон ҷо? гуфтам вай рафтам полисияда муроҷиат кардам. Полисия хай участковый дадод, заявление навистам, участковый дадод, участковый занг зад, гуфт ки он вай участковия мешиносад, да, ҳами территориямона участковиша мешиносад. Участковый гуфт ки он имеет прав, он является отец детей. Но он является отцом детей, но он не присматривает. мегум намефаҳмам, мегум ҳамун ягон сум додага, ягон чӣ кадага, ҳа дига противам хеле гап зад. Гуфтам хорошо, я буду заявление писать в прокуратуру и на вас, и на него. Хорошо гуфт, хорошо гуфтам. Бо як рӯз як милисияи дигара роӣ кадай ки бира хонаша проверка ки вай гуфтай ки дар хонаи квартираи ман снимат мекадаги, квартирам гирифтагай. охи акадаи се кӯдак аммо идорае ки пасобиро ҷидо мекунад, ҳамо махсус хадамоти ҳастае ки вай шумо именно бояд дар ҳамон ҷо муроҷиат кунед. ин масъаларо бинанд. ин кори судие. ака намедонам қонуну қоидара ҳеҷ ҷо муроҷиат кадаам наметонам, дасту пом бастагия як ҷо биромадаам наметонам, магазин даже намерам. ҳами наздико, ҳами дугоном, апам ина наздикимда я апам зиндагӣ мекунад, ҷияном ҳамиҷадай харид мекунанд, меёранд. ай дастаи се кӯдака ака ягон ҷо биромада наметонам. духтари калоним ака як чашмаш 60% мебинад, як чашми дигаш кура. акаҷон наметонам идам шаву рӯз давид када кӯдакора инам хе мебардора, ис шаву рӯз гиря мекунад. оча ма уже монда шидам, ай ҳамхали зиндагӣ ма будуши мара шумо бастен, ма мактаб нахонам, пага и ояндаи ма чӣ мешава? гуфта ҳар шаб гиря мекунад. ака намхе дамобайн мондам, намедонам. и кӯдакҳои майдатон чанд солаанд, майдаву калонаш? и двайняшкам 1 сола 7 моҳа шид ака, вай майдакиш 8 моҳая духтарча. бале, хеле ҳам ҳолат вазмине. лекин ман як чиз намефаҳмам ки дар ин ҳолат агар ки мисол хай бага сум надора ё ки ягон чиз дига, лекин шумо чӣ гуна ки гуфтен 100 000 аз ино пасобия мегирад. ин хеле ҳам бераҳмонае ки ҳаққи кӯдакора мисол вай хира. акаҷон боз ҳетта мошин дора, такси сар метиҳам. ман бугум надора, майли хай, ман мегум надора. хай вақте кор мекардам мегуфт пулте дар тоҷикистон пули квартира медод 40 000 50 000 мебировардам, медодам ҳамун ҷамъкадагиём. то ҳозира мега ту пулдори худат нигоҳ кун, ту пулдори айкиҷо. ака чизи буд рафт. бо ин хе одамо бо 5 вақта гуфтен на, бо намозхона намоз чӣ мехонанд ам хе одамо? ака алҳамдулиллоҳ мега, намоз субҳоналлоҳ мега. ту бояд намоза вақте ки хонди, ту бояд ба амалат бояд нишон бидӣ. амали ту дар ин ҷо муҳимае, мисол сухани холии ту не. мегум ака, мегум чико кунам. ӯ намоз мехондагиш паказухай ака во время пешинда ховай бомдода ховай ака шави дуроз ютубда мешина хов мекуна, ҳамихе сарид бомдода ховай, пешинда ховай, асрда ховай. ай хош мехеза бо торат накада бо намозоша мехона, бо ман мега ки намоз бихон. охи гуфтам қатъи ҳами ту то кайра зиндагӣ кунам намоз намехонам, барое ки тура мебинам аввал ту худат намозота во время бихон. худо ҳами дар дили одам намозам хондем, ака қуръонам хондем, ҳамаша кардем ки худоҷон хай ака гап бисёр аю просто гуфта намешава ҳама гапа ака дар инҷа. мефаҳмам. ҳадафи шумо аз ин видео дар чи апа? ҳадафи шумо тоҷикистон рафтан, лекин барои тоҷикистон рафтан
хона доштан ҳамин ҳадаф шумо. Акаҳо бояд ма паспорта бисپорم ина бояд ма паспортна бисپорم кӯдакомо прописка дамонам ма бояд нарам Тоҷикистон квартира хазайка пеш кардеста оли голосои хазайка мемонам гӯш кунай роитон мекунам барое ки пули квартира наметия воврем задержка қати инам наметия ина сеим число сари мо квартплатаай наметия занг мезанам и блогерда вай блогерда зангш мезана ака угрожатш мекунан баъд 20-ум 25-ум 27-ум да квартплатая яки мебини ки баъд роӣ кад хазайкада охи мега 1-2 сол шид ман монда шидам. ма ҳамиҷа як чӣ гуфтанем да чӣ ном дора? Додарбек. Додарбек братчика гӯш кун. ма назорат мекунам ҳамин видеора ҳаракат фикрам ки дата мераса палбо мераса назорат мекунем муддати як ҳафта барои баргардондани пасобияи кӯдако вагарна суратота меброрем дар барномаи оянда. ман меброрам худам агар ки бугӯи ғайриқонунӣ мешава сурати шахсии тай ма бояд ҷавоб гум бира бинавис ариза кимада дар номи ман ма суратоитра дорем сурату шапа дорам ҳама чиз пасобияе ки мувофиқи қонун бояд дар кӯдако дода шава агар ки ту ин пасобиҳоро ту қабул кунӣ чӣ гунае ки ин зан мега ӯ пасобиҳо ҳаққи кӯдакоай ту дар асоси ягон чӣ ҳақ надорӣ ки ӯ пасобиҳоро бигирӣ худат дар ҷайби худат бизанӣ пасобиҳои кӯдакоро роӣ кӣ дар зан ва ҳамин хеле кун ки премои худаш бигира. як ҳафта мо назорат мекунем ҳафтаи дига ман видео мекунам қатъияпа суратота меброрем бо ҳафтаи дигаш бо ҳам хеле рафтан мегирем то чанде маълумоти бештару бештар маҳз дар бораи ту гап мезанем братишка яъне ки Додарбек ба русӣ братишка мешава. хоб апа гап занем. ака мегум ки хама чико кунам ту як пули нормални гроӣ намекунӣ кӯдакот гушна ташна мега чико кунам буром канчиқӣ кунам мега ҳо бира мега ака мебахшен ака хайҷа бисёр одамо тамошо мекунад бародаро апо хуҳаро модаро бахшиш зурм омадай болои экран биромада мегум мега рав паста мефурӯшӣ пешта мефурӯшӣ бира мега кӯдакота содержатка раз небоша кӯдакот полни отказ ки ёки бар дедонда битешона ака чихали кунам ду бор кесир вашидам дар як сол ҳамин дуюмги духтарчамда между небаи землёй будам ака имзо мондагием ки чизе шидам нашидам ай худованди карим мебинам таваккалам ба аллои меҳрубон гуфта мара кесир ва дровардагиам дар як сол ду бор таваллуд кардагием кесир ва сичени ҳамин дуюмбораш риски калон буд не ки бо худованд бо умри дубора дод бо ина баргаштем мегум это 100% охи миёну ака намешава ту 100% ту 100% 6 та аккаунт додар дори нигоҳ кунад хорошо мара қати духтари калоним нигоҳ мекунад охи 3 та кӯдакта ту барои аккаунт додари мазоиди ака ҳози ина Тоҷикистон мегум равдам фикр кардестам дар як хонаи модарам гузаштагиай отам куршидагиай 2 та янга дорум як 3 сотиқ заминда 2 та янгаи хучон ба хучон соз намегирам ҳар рӯз хона барои вай хона ҷангай ма чихел 4 кӯдак қати ӯ хона равам ака ҳози ҳами як хел мардум фикр мекунад ки мисоли одам аккаунт додар зиёд дошта боша значит ки хеле ҳам вай мешава лекин фаромӯш накунем бардора ки асли кор оне ҳастае ки оилаҳо чӣ қадар калон мешаванд ҳамон қадар мушкилишон калонай камай бале ҳо оилаҳои иттифоқ ҳастанд ки ҳамин қадар калон ҳамин қадар якдигариша поддержка мекунанд ҳамин қадар хуб мешава лекин бештар аксарияташ чӣ қадар оила калонай ҳамон қадар кашай дар оилаи калон масалан 2 таш аз пушти хона ҷанг 3 таш аз пушти ячи дига ҷанг дигариёш аз пушти там тра дӯст медора мара не дигариш очан фалонӣ дигариш клини намекира намеки бачаи дигариш ай пушти иуш ай пушти ин мехе то чанди калон мешава то чанди каша мешава и реалния и реалностай бале ҳаст ман намегум ки ҳама чунинай ҳаст оилаҳои бо якдигаришон хуб лекин аксарият ин хел нест ин фактай дар берун нишон наметиҳанд но медонем ку ҳамамон фактай дидагием гаштагием рафтагием шинос дорем хеш дорем дидагием ҳамамон медонем барои ҳам хотир замон намехе замоне ҳастае ки бояд одам худм нага фикри дигароро куна лекин ҳамихе замон шудагие ки фикри тура ҳеҷ кас намекуна ба ғайр аз ту худат
На акат, на додарат, на падар, на модарат. бале хай апа мо чӣ коре ки аз дастмон меояд и ҳамин видеоай ва дархосте ки ман гуфтам ша ҳамин қадар дархост ман ин моменти гуфтагиро бо аввали видеода мемонам ки агар тамошо карду дарҳол бина баъдан арзи шумо карта монданием ба фикрам дар видео картатона бигӯен мада ҳам бинависен ва ҳам рақамҳои картатонам хел бигӯен агар монданӣ бошем бо он шарте албатта ки монданиен барое ки шумо маълумае ки чӣ гуфтен мақсад барномаи хайрияда шумо муроҷиат кардагин дураст барномаи хайрияда бошад дурусте метавонед шумо рақами картатона наизуст ҳамин хел бигӯен агар бидонед номерои телефоне ки дар ҳамун карта пайвастае ва ҳамчунин ҳамроҳи ному фамилия номери телефоне ки дар ҳамун карта пайвастае бо як бор дига мада дар чат менависен роё мекунед то ки ман дар монтаж болои экранда монам ҳоло наизуст ҳамин хел мегӯем то ин ки мардумам фаҳмад ки действителя ҳамин карта ҳамин картае майла номерои телефони пайваст ба ҳамун картаро бигӯм агар не бале 839 765 91 40 ном фамилия худум да яка ман як карта дорам музрапова нилуфар меброям хорошо и сбербанка сбербанка ё сбербанк хорошо ҳамин чӣ хеёли чӣ гунае ки гуфтен ҳамин чизоро бо дар чат бинависем ма дарои ки якҷоя бо ма копия мекунам дар видео мемонам хоб мо шуморо гӯш кардем апа агар ягон чиз дига илова дошта бошен марҳамат агар ки набоша баъд ҷамъбаст мекунем ака ҳамон мумкина бор ҳамон кӯдакома нишон битем бале барое ки ҳоло гуфтен чизи роӣ кардаген дар менеҷер роӣ кардаген ман дига нестам чати мо ҳам чизе ки ҳастаем қачи ҳоли роӣ мекунам бо видеои духтарчама ҳозир ина кӯдакош ака ина 7 моҳа духтарчам ина ҳардуш двойняшкай ина ҳардуш хеле ҳам одами сангдил будан дар коре ки чунин тифлора ина ҳамин духтари видео кардагим 12 сола может ҳамин ягон гап дора ягон гап гуфтания бисёр майли марҳамат алейкум ассалом если не можешь по-таджикски Как у вас дела? Здоровье? Нормально, спасибо. Вам легче на русском, да? Да. Да, без проблем, можете и на русском говорить. Ну, я хочу сказать пару слов про отчима. Слушаем. Отчим очень давно уговаривал маму, чтобы она сдала меня в детский дом, в интернат. Когда у нас происходил диалог с отчимом, прям у него был очень агрессивный тон, прям очень плохо со мной разговаривал. Были плохие отношения со мной. Какие именно плохие отношения? Как вы можете это объяснить? Что подразумевается под этими слов? Плохие. Потому что плохие же по понятия же разные они бывают, да? У каждого свое. Ну, маты там. Материться? Да. Барой продукта чит гуфтаба дугуш ябор? Когда он жил с нами 6-7 месяцев назад, я в школу взяла пару печенек, и он пришел, проверил мой ланч, который я беру в школу, и наругал меня за то, что я беру эти пару печенек. Ему стало очень жалко. Жалко за печенье. Да. А то, что мама говорит, что он ходит в твоем присутствии или в твою комнату в одних трусах, это правда? Да. И после этого он мне говорит то, что когда я захожу к тебе в комнату, ты не встаешь. Почему я должна уважать вас, когда вы сами себя не уважаете? Просто ходить при мне без верхней одежды, скажем, прям так. А он требует, чтобы, когда он заходит, чтобы ты встала, да? Так бы уважение к отцу, типа. Ну да, уважение бывает, да, должно быть. Это правильно, что говоришь.
Если человек сам себя уважает, потом его должны уважать другие. Если ты сам себя не уважаешь, то какое уважение к тебе должно быть? Ну да. А как он относился к маме? Ругались, дрались, там бывало такие моменты, что... Были ссоры, были большие ссоры. Я прям своими глазами видела, как отчим бил маму. Когда она была прям после операции, он толкал ее на диван, швырял, бил, за волосы таскал в подъезде. А что вот причина, что причина становится для такой обращения, для такое, там избиения, вот основное то, что он избивал. Что причина этого? Прежде всего, проблемы бывают от того, что мама просит купить нормальные продукты или какую-либо одежду детям, начинает что-то доказывать, что-то спорить, говорить. И если сказать что-нибудь слово не поперек, то вообще все, начнется эта драка теперь. Начнут уже махаться, он сам. А тебя, насчет тебя бил, избивал, там бывало такие моменты, что пощечину дал или что? Нет, он просто ругал, типа, что ты стоишь, что ты плачешь, что ты смотришь, уйди, не мешай, какое тебе дело. Взрослые решают, уйди отсюда, что ты улыбишься. Что-то такое. Понятно. Окей. И что ваше желание будет от этого видео? Что вы хотели бы сказать зрителям? Ваши пожелания? То есть мы бы хотели иметь какую-нибудь крышу над своей головой, чтобы он нас вообще не преследовал, не жил с нами. Нету желания того, чтобы получить отцовские любви после этого всего. И это мои пожелания, вот, поехать в Таджикистан, жить нормальной жизнью, учиться. А ты жила в Таджикистане раньше? Да. Сколько лет? Да, по месяцам, так, на каникулы ездили. Бабушка. Понятно. И я 8 лет жила у бабушки. Это уже приличный срок. Ну, то есть язык еще не забыла. Потому что там же не все будут подряд с тобой на русском говорить, это же очевидно. Я стараюсь не забывать свой родной язык, свою родину, всегда напоминаю себе об этом, но не получается очень грамотно разговаривать на таджикском. А насчет грамоты, это уже когда будешь там учиться, уже это все восстановится. Ну да, верно. Так, окей, хорошо, мы вас послушали. Спасибо большое. Пожалуйста. Пусть Аллах поможет вам. Именно, спасибо. Мне дать телефон маме? Мне маме дать? Да. Мам. На. Хапа, панотон ба худо агар не ягон чи дигар илова набошад ҷамъбастиш мекунем. Видеои шумо рӯзи ҷумъа мебурояд. Имрӯз яъне пага. Пагаҳо, раҳмати калон акаҷон. Раҳмати калон касе дастгирӣ мекунад, худо баракатш битиҳад. Худоҷон дар корашон баракат. Худоҷон ҳеҷ кадаи бовар накунед мардако дар ин ситуатсияе ки ма ғалтидем, худоҷон ҳеҷ караи рӯзора нишон накард акаҷон. касе ки ёрдам ай дасташ меояд ёрдам кунад, ёрдам карда наметавонад гапҳои қабеҳ назананд, як ҳафт дуо кунанд дар ҳақмон акаҷон. Бале. аввал мо худо дорум таваккал ба Аллои меҳрубон, хай баъд дуюм шумо. раҳмати калон акаҷон, шумода ки занг заден, қадр кардем. худо баракатон битиҳам, хеле одам ҳастед. Саломат бош. И раҳмат бародарода. Саломат бошед. даст ба хайр, худоҷон баракатшона зиёд кунад, соху саломат ба дасти пур ба рӯи сурх, ба сари баланд, ба пеши фарзанду падар модарошона барбигарданд. хуб апа, ҳаракатча хай мо шумо кардем, баракатча Аллои пок интизор мешавем. Панотон ва Аллоҳ. худо раҳмати калон акаҷон, худо баракат бития шумода, ҳазор раҳмати калон. Саломат бошед. Панотон ба Миннатдорам худо. акаҷон. хуб, раҳмати калон.
даҳшат. фикри ахиратонро дар комментария бинависен, чӣ фикр дорен ва рақамошон дар рӯи экран, рақамҳои карташон ва чӣ гунае ки мебинем. як бор дига бо такрор мекунам, мобайни рақамҳо ҳарфҳо гузошта мешавад. минбаъд дар канали ман ҳамин хеле мешавад. дилхоҳ рақаме ки ман дар видео мемонам байнои рақамҳода ҳарфҳои n. ҳарфҳои n ба мисли як тире қабул кунен. ман инро барои он кардагем ки YouTube рақама ҳамчун маълумоти шахсӣ гуфта қабул мекунад. мешава ҳолате ки маҳкам мекунад видеоро. як чунин барномаи хайрияра YouTube ба хотири рақам удалид кард. бале чунин ҳастае ки дар дигар каналҳо мебинед, шумо ҳастае, дар канали ман ҳам ҳастае дигар барномаҳои пешнаи хайрия. лекин тасаввур кунед ки аз байни ҳамун як таша удалид кард YouTube ва нависон ки причинаш оне ҳастае ки рақам дора ва рақам маълумоти шахсӣ ҳисобида мешавад. барои ҳамин хотир рисковат кардан дар кор нестае. вақте ки ман ҳамин хел номро откритам монам, метавонад ки удалид накунад, а метавонад ки удалид кунад. чӣ дар кора қадар меҳната барбод кардан, рисковат кардан. ман фикр мекунам ки ягон мушкил надорад байни рақамҳода ҳарф мондан. шумо мефаҳмед ки ин ҳамчун як тирае. рақам чиндан дар ҳарф намезанӣ ку. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.